Иқа киртои нав омадай. Духтаро нигоҳ кунен. Киртои фасони бад омадагай. Нархои дастрас кати. Медонен чанд сомон? 70 сомон. Бовар мекунен ина 70 сомон. Ма оиста мегзаронам то ин ки ба ҳазур тамошо карда ина гилоша интихоб кунен, доставкатон кунан. Размерош бошад ай 48 сар мешава то 56-58. Ина мараман нигоҳ кунен, белмандошам ҳастай. Ина паплинакои чишам ҳастай. Ден гилакоша бинен қахсучаяй. Нарх дастрас бовар кунен. 70 сомон да ки шумо да анам хай киртаи духтаги метия духтаро. Лекин ана нуқтаи савдо да меёбен. Арзон борошон. Бозори корвон да яни на марҳамат биёен. Ини иша бинен охи чиха фасонай. Манай модела бинен охи чиха хушрувай. Бозори корвон тарафи тило бозор марамат байни 8 و 9 дарвоза 8 қатора байни 8 و 9 дарвоза духтарако 8 қатор. Мана нигоҳ кунен, тамошо бино. Инами тарафа бинен да двойкаяй, тройкаяй, платья. Инами ҳамаш 70 сомия. Мана бинен чиха хушручаян 70 сомон. Мана иша фасон. Мана 70 сомон. Дидена? И платьяра диден? Ина ёша диден? Хулоса тамоми модело 70 сомон. Ана нарх духтаро акцияи калон як буракак сангчоира бинен охи и платьяра фасониша бинен нарха куна меген нархаш ҳамаги медонен чанд сомон ай 70 сомон бовар мекунен духтаро анам хе платьяи фасон ази бо чанд расветкай ози нишонтон метиам ина хушругиша ден духтаро 70 сомон марақамошонам мемонум каседа дар кора ина бозори корвон биёен пушида бинен харидорӣ кунен духтаро омада ки наметонен нависен шона доставкатон мекунан ази бо цвети сафедчам аста сафед дора савз дора хулоса расветкои хушру дора сафедчам зур будай духтароира бинен размерашон чӣ хелаи ай 48 то 54. Ино медонен чӣ хелаи материалаш гирбишинай тагиш патклад дора остинош кати патклад доран маҳкамакай нарх ҳамаги 70 сомон ай 48 то 54 размер ҳастай мана ин савзшам хушру ин моделшам хушру иҷа бозори корвон ай духтаро доставка доран ина савзшам бинен чӣ фасонай бозори корвон тарафи тило бозор байни медонен чанд мешава байни 8 و 9 дарвоза мешава 8 қатор ай 9 дарвоза дроен наздиктаракай ҳамин 9 дарвоза ки дромаден дасти чап ина 8 қатор баъдан ай модела биненда ин моделам фасон 4 расветка дошта ай 46 то 52 вай астай размер ҳастай 4 расветка дора ваям 70 сомон духтаро айна вая нишонтиян чӣ хели боша бардовӣ این شرف داره کن اینا نگاه کنن اینا شرف دارن چند رسوت داره یم 70 نه 70 سومون پلاتر را دیده نه فسونیشه دخترو باور کنن نرخای بهترین اینا ها دخترو کابوچا دیدن چه فسونه اینا با شرف دارن 70 سومون اینا بلمندوش هم فسون سه رسوت که خوشرو داره 70 سومون میدونم که اینا برای بسیاری انتظار بدن اینا مرحمه دخترو باز هم акция навбати бо нархи дастрас двойкои фасони хушру иҷа чангли хушру дора медонен чанд сомон 60 сомон ҳозир бестен то охири навора тамошо кунен ку 50 сомонаш ҳам нишонтон метин бовар мекунен бозори корвон да ян марамат биёен доставкаям доран агар хитон омада натонистен нависеншуна доставкатон кунам бозори корвон тарафи тило бозор наҳум дарвоза ами наҳум дарвоза ки дромаден дасти чап 8 қаторе на 8 қатор марамат биёен иҷарама чанд бошед навор мегирим ино брукошон катия духтаро медонан алакай 60 сомон анакан нигоҳ кунен қисми болора диден иними ҷада чизе мебинен 50 сомон ая кирта почая ами ряди бологиш фақат ина кадомиша ки гирен 50 сомон ай марамат рақамошон ҳаст барои маълумоти бештар бо муроҷиат кунен духтаро инода тез бор медроя ина аз новинкаҳошон хафо намонда харидорӣ кунен инаи поёнда боша кирто 70 сомони ай хушруги киртора диден охи ин нарха бинен духтаро боваритон намебиёяе ира бинен юбкои фасон ёфтам ҳамиқа хушручаян чанд модел дорад размерош боша аямисим 3-4 сар мешава
то синфи 8 моделакош бисёри бадай нархаш медонед 25 сомон ай 25 сомон бовар кунед духтарако ина марамат чихеле гуфтум модел беҳад бисёракай ина биёин аз наздик бо фарзандотона пӯшонен бинен баъд харидорӣ кунен ё ки омада натонистен нависен дастафкатон мекунанд фақат юбкай тамошо бино фақат ина юбка 25 сомон бисёри бадай модел мана марҳамат ина айпеш биёин пӯшонен бинен ё ки нависен дастафкатон кунанд бозори корвон тарафи тилобозор наҳум дарвоза духтаро ҳамин наҳум дарвоза ки дур омаден дасти чап 8 қатор биёен ана михе юбкаи арзони дастраса пайдо мекунем иҷа ҳозир мо кам моделша нишон додем айпеш биёен модел беҳад бисёрай и арзонира бинен охи тамошо бино бовар мекунен инами двойка ку бурук дора баъд сарафан дора бе кофточка двойкаи фасони хушрӯ медонен чанд сум 50 сомон бовар мекунен 50 сомон модело янамуд хушрӯван бурукошкати ира бинен сарафана фасониша ҳамаш бо бори хитоби дай 50 сомон успед кунен барои фарзандотон харидорӣ кунен ина бурукошонкати маҳкамак ай 42 то 50 размер бидай ина марамад метавонен омада харидорӣ кунен нархошон 50 сомон ҳамагӣ бозори корвон ҳоз дига моделорам нишон метам бинен ина нигоҳ кунен ина мишам ҳам хеле ана ин модел бошад нигоҳ кунен тамошо бино ин модел кофточкаш часпидагиай ин вариант агар муаллимаҳоям гиранд нағзай бурукушкати не ки размерошо майдаай то 48 размер ҳастай харобако гиранд хушрӯ хулоса дидем бурукошонкати беҳад фасон моделако нарх ҳамагӣ 50 сомон бозори корвон аиҷа тамошо бино успед кунен ина ин модела бинен ишам бурукушкатиай бозори корвон тарафи тилобозор байни 8 9 дарвоза 8 қатор духтаро аз 9 дарвоза биёен наздиктаракай мисол тарафи тилобозор 9 дарвоза ки дур омаден дасти чап мегарден ами ростаки 8 қатор миёен иҷа даятон боша либосои аяйку занона киртои арзон доранд ина ҳози мактаби овардиян нархи арзон кати сарафан 50 сомон кати бурукош юбка боша 25 сомон айпеш бо мактаби мебиёрен албатта омадан мегирем ина дидана тамошо бино чизе ме фақат аксия арзон иҷара медонен хитон алакай чанд бор шид мадидо кадам 100 сомаш 50 сом дидена сарафанчику 100 сомон айли боҷуда бовар кунен 50 сомон нархои беҳтарин юбка ки 70 сом 60 сом додесам 25 сомон 25 сомон 50 сомон додесам рақамашон ҳаст духтаро дастафка доранд ина агар омада натонен нависен дастафкатон мекунанд ё ки барои савдо гирен ку бурд мекунен духтаро арзон ай нархошон